бонки ҷаҳонӣ афзоиши бо суръати аҳолӣ дар Тоҷикистонро як бомби соатӣ унвон кардааст. Ин яке аз хулосаҳои иқтисоддонҳои Бонки ҷаҳонӣ аст, ки пас аз ташхиси иқтисоди Тоҷикистон хулосаи онро дар як гузориш ба нашр расониданд. Аҳолии Тоҷикистон яке аз ҷавонтарин дар ҷаҳон ба шумор меояд ва айни ҳол сеяки аҳолии кишвар наврасони то 14 сола ҳастанд. ҳамкорам Абдулла Ашуров бо хулосаи иқтисоддонҳои Бонки ҷаҳонӣ ошно шуд ва ҳоло омода аст, ки бо мо суҳбат кунад. Абдулло, салом. Нахост бигӯ, ки чаро бомби соатӣ афзоиши аҳолӣ чӣ хатар дорад, ки Бонки ҷаҳонӣ аз чунин ибораи ваҳмангез истифода кардааст? салом шаҳло. Бонки ҷаҳонӣ ба он хотир афзоиши бо суръати аҳолии Тоҷикистонро ба бомби соатӣ нисбат додааст, ки дар сурати дуруст истифода нашудан аз нерӯи кори ҷавон он метавонад барои амнияти кишвар хатарзо бошад. иқтисоддонҳои Бонки ҷаҳонӣ дар як гузориши тозаи худ таҳти унвони Тоҷикистон ташхиси кулли иқтисод вазъи онро ташхис карда гуфтанд, ки аҳолии ҷавон ва афзоиши аҳолӣ барои кишвар як неъмати дупаҳлӯ ва ё ба истилоҳ шамшери дудама аст. Яъне чӣ хел, Абдулло? бубин шаҳло, тавре Бонки ҷаҳонӣ мегӯяд, аз як су Тоҷикистон метавонад бо истифода аз ин нерӯи кории ҷавон мисли бархе аз кишварҳои шарқи Осиё рушди иқтисодашро такон дода мизони камбизоатиро коҳиш диҳад. аммо аз сӯи дигар ба эътирофи Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон бахши хусусии бузургу рушдкардае нест, ки тавонад аҳолиро бо ҷои кории пурсамар таъмин кунад. аз ин рӯ Бонки ҷаҳонӣ афзоиши аҳолиро боиси бештар шудани бекорон медонад. афзоиши бекорон ба навбаи худ ба амнияти Тоҷикистон хатар эҷод мекунад. Бонки ҷаҳонӣ ҳушдор додааст, ки маҳз сатҳи баланди бекорӣ дар миёни ҷавонон, коррупсия ва шароити бади зиндагӣ ва набуди озодиҳои сиёсӣ дар чанде аз давлатҳои ҷаҳон дар 10 солаи ахир боиси сар задани беназмиҳои бузурги иҷтимоӣ шуд. Вале Абдулло, то чӣ ҳад бекорӣ дар Тоҷикистон баланд аст, ки коршиносони Бонки ҷаҳонӣ аз хатари он ҳушдор медиҳанд? тазод ҳам дар ҳамин аст шаҳло, ки расман сатҳи бекорӣ дар Тоҷикистон баланд нест. бинобар оморҳои охирин дар Тоҷикистон ҳамагӣ каме беш аз 51 000 нафар расман бекор эътироф шуданд ва мизони бекорӣ ҳамагӣ 2.2% аст. ҳатто дар кишварҳои рушдкардаи олам ҳам мизони бекорӣ аз ин зиёд аст. вале воқеият ин аст, ки шаҳло мизони бекорӣ дар Тоҷикистон бо эътирофи худи мақомот ва коршиносон чандин маротиба аз ин баланд аст. аммо чун кӯмакпулӣ барои бекорон чандон зиёд нест ва барои бекор эътироф шудан санаду вақту зиёд талаб мешавад, аксар бекорон дар Тоҷикистон худро расман ба қайд намегиранд ва аз чашми омор пинҳон мемонанд. фаҳмо, ташаккур Абдулло барои суҳбат. ва бинандаи азиз, гузориши муфассал дар ин мавзӯъ, ки Абдулло онро таҳия дорад, метавонед ба зудӣ дар вебсайти Озодӣ пайдо намоед.